салом бинандагони хабартиҷӣ, умедворам ҳамагӣ тансиҳату саломат ҳастед. Ҳабиб Нурмагомедов дар мусоҳибаи ахири худ гуфт: шояд мардум ӯро нафаҳманд, аммо дар воқеъ ӯ умедвор аст, ки ҳамагон тасмими гирифтаашро дастгирӣ мекунанд. Ман ҳис мекунам, ки бояд бас кунам, зеро ҳар набардии ман аз модарам чанд соли умрашро мегирад. рамзи кории доғистонӣ мегӯяд, агар Данна Уайт чанд рӯз пеш хабари ба нафақа баромаданашро эълон кард, аммо ӯ наздики 6 моҳ аллакай бознишаста буд. Данна расман инро эълон кард, аммо ман тақрибан 4 ё 6 моҳ пеш ба нафақа баромадам, тавзеҳ дод варзишгар. ҳабиб аз мулоқоти ахири худ бо президенту UFC хабар дода гуфт: бо Данна мулоқоти хуб доштем. рамзи кор аз самимияту эҳтироми худ нисбати Уайт гуфт ва зикр намуд, ки ӯро на танҳо барои талошҳояш дар ҳаққи худ, балки барои тамоми кораш, ки дар ин соҳа анҷом медиҳад, қадр мекунад. дар идома қаҳрамони собиқ гуфт: ба ин намуди варзиш барои нишон додани ки будани худ омад. ӯ мегӯяд, қаҳрамони ҷаҳон ҳам шуд ва тавонист 3 маротиба камарбанди қаҳрамонияшро ҳифз кунад. Ва таъкиди Ҳабиб, чун дар ин намуди варзиш аллакай қаҳрамон шуд ва ба нуқтаи баландтарин расид, барояш минбаъд идома додани муҳорибаро барои ӯ беаҳамият шудам. боз барои чӣ идома бояд диҳам? Барои пул, аммо ба ман пул лозим нест, шаҳр додааст Ҳабиб Нурмагомедов. Ёдовар мешавем, ки чанде пеш президенту UFC расман аз бознишаста шудани Ҳабиб хабар дод. дӯстони азиз, Ҳабиб хеле гапаш дуруст аст ва ӯ бояд бас кунад, чунки падараш аз дунё рафт ва модараш бидуни падараш намемонд ӯро ба саҳна ба ҷанг барояд. ва шумо чӣ фикр доред? Ҳабиб дуруст ҳарф зад? ҳатман дар комментария нависед ва лайк монед.